Боз интернет дидам, я мардак фарзанд шуда зада, хеле ки мақсад фарзандша киштай, родной. Субҳоналло, ҳам қазиқ шудам. Да ягон ақли одамӣ хеле рафторо рост намеяд. Бародарои азиз, падар маъно ҳақ надорад фарзандша бизанад, тоқа модар ҳақ дорам хеле мочка кунад фарзандша. Ҳаваям модарам сахт не, родной, мақсад слегка, ягон шапалоқ, ягон иринка қати, ягон ҷоруб қати, фаҳмиди, родной? Ма ин фикри шахсии ман, ман ҳам хеле ба воя расидагим, родной. Бояд падар маъно я ҳаёт фарзандша муҳофизат кунам, мақсад пуштиша бигирам. Масалан, ман чӣ хеле калон шудам, родной, мара маълим, завуч павуч ғам медод, отама мегуфтам, ота мерафт, ягон сумак меҷиқид, зиникша мегирифт завуч. Милесахона да меғалидам, хеле милесахона адел падел да меғалидем, родной. Хай, ҷавонӣ мекардем, хулиганӣ. Пул-мул медод, ҷабрдидара сум пул медодани, сус мебировардан. Ба худо қасам, мара ку даже ҷанг намекардан, ки э бача, тана хеле кор кардӣ, мо ин қадар пул додем. Не то что задан, родной, фаҳмидӣ, намекардам. Падари ман намекард. Ба худо, ҳафт ҳашт мактаби миёна хондагим, родной. Ним сол мехондам, як сол мехондам, сиро мекардам, фаҳмидӣ? Мегуфтам: «Намешавӣ ту, бира иҷо». Мегирифт, бо мебурд, ягон литсейда мемонд, мегуфт: «Бихон, бачам, бихон, бачам». Я ҳаёт ами отаи ман, Алло баракат шуда, поддержка кардаги. Не то что задан, родной, ҷанг кардаги нестай мара, ба худо. Нашод хулиганиён, нашод дигар чизо ҷанг кардаги, нашод хулиганиён. Донишгоҳро, родной, ман бе экзамен дохил шидагим, ба худо. Пула ҷиқидаги, 1 сентябр дарс даромадагим бе экзамен Россияда, фаҳмидӣ? Мақсади ин гапҳои ман барои падаро буд, родной. Ҳамин гоиден зоиден, ака, бигирен, тарбия кунен, бихӯроне, бипӯшоне. Ҳамун кӯдакҳо шуморо зора накардиянд, ки фарзанди шумо шаванд, фаҳмидӣ, родной? Я намуд яхе падаро рафтор мекунанд, как будто ҳамун кӯдаки ноболиғ шумода чизе обязанный, бояд вай тезтар калон шава, шуморо бихӯрона, бипӯшона, фаҳмидӣ, родной? Хитон дар ҳаёт ҳеҷ чӣ кардагӣ нестен, не ки ай фарзандо ҳама чиро мехоҳем. Мехоҳем фарзандтон и шава, ӯ шава. Барои ин вай шидан фарзанда меҳру муҳаббат додан дар кор, тарбия додан дар кор, не ки фарзанда очашаён бизанӣ, бикушӣ, фаҳмидӣ? Ба худоам қаламум кардагӣ айда. Ин чизо бояд дига падарода ибрат шава. Меҳру муҳаббат фарзанда дар кор, тамом. На плита, на ҳеҷ чиз, фақат поддержка, меҳру муҳаббат. Асабӣ мекунанда.